салом бинандаи азиз, чун маъмул дар ин лаҳзаҳо барномаи сархати хабарҳоро аз студияи радиои озодӣ дар Прага пешкаши шумо мекунем. имрӯз 14 июл аст. дар душанбе мардеро бо гумони кӯдакдуздӣ ва талоши фурӯхтани тифл боздошт карданд. падаре ки барои дарёфти ҷасади духтари дуюмаш аз мақомот кӯмак мехост, мегӯяд ҷасадро пайдо кард. нархи орду пиёз дар як соли ахир дар Тоҷикистон 10 баробар боло рафтааст ва толибон эълон карданд ки посбонии марз бо Тоҷикистонро сахттар кардаанд. ин ва хабарҳои дигарро дар барномаи имрӯз дорем. мақомоти интизомии Душанбе аз боздошти як марде бо гумони кӯдакдуздӣ хабар доданд. раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ рӯзи 7 июл гуфт сокини 35-солаи Душанбе кӯдаки 5-солаеро дар маҳаллаи Гипразем дуздида хостааст ӯро ба зани бефарзанде фурӯшад. ҳодиса рӯзи 30 июн рух додааст ва марди гумонбарро дар лаҳзаи хариду фурӯши кӯдак боздошт кардаанд. дар навори видеои марди боздоштшуда мегӯяд кӯдакро дар бозор пайдо кард ва фиреб дода бо худ бурду мехост ба маблағи $5000 фурӯшад. бар зидди ӯ бо иттиҳоми одамрабоӣ ва хариду фурӯши ноболиғ парвандаи ҷиноятӣ боз кардаанд. мавзӯи гум шудани кӯдакон таи солҳои ахир бештар мушоҳида шуда мояи нигаронии аксар волидону ҷомеа гаштааст. хуршед ҳамроев сокини шаҳри Душанбе мегӯяд баъди 2 ҳафтаи ҷустуҷӯ бегоҳи 13 июл ҷасади духтари 12-солаашро ёфтанд. ду духтари хурдсоли ӯ Мунаввараи 12-сола ва Марьями 10-сола рӯзи 1 июл дар обанбори канори боғи айнии пойтахт ғарқ шудаанд. ҷасади якеро ёфтанд. ҷустуҷӯи дуввумӣ идома дошт. ҳар сол дар кӯлу дарёву обанборҳои Тоҷикистон 10 нафар ғарқ шуда ҷон медиҳанд. мақомот волидонро ба бепарвоӣ нисбати фарзандон ва сокинонро ба надонистани қоидаҳои шиноварӣ гунаҳкор мекунанд. муқоисаи нархҳо дар Тоҷикистон аз тарафи як муассисаи созмони милал нишон додааст ки қимати 3 навъи маводи ғизоӣ дар кишвар имсол назар ба соли гузашта фавқулода боло рафтааст. аз ҷумла нархи пиёз ки ғизои тоҷиконро бе он тасаввур кардан сахт аст, бештар аз 192% ва қимати орд тақрибан 50% боло рафтааст. барномаи озуқавории созмони милал ки қиматҳо дар бозорҳоро мушоҳида мекунад, бо нашри хабарномаи тозаи худ гуфт айни замон қимати сабзӣ имсол дар муқоиса ба соли 2021 тақрибан 65% поинтар аст. лӯбиёи сафед 5% арзонтар шудааст. бинандаи азиз, дар бораи болову поин рафтани қиматҳо ва назари мақомот дар ин бора як гузориши ҷолибе дорем ки 3 соат баъд дар барномаи хабарӣ тақдими шумо мешавад. мақомоти Украина мегӯянд нирӯҳои Русия дар идомаи талош барои ишғоли тамоми қаламрави минтақаи Донбас рӯзи 13 июл мушакборони вилояти Донецкро идома доданд. Сергей Гайдай, раиси вилояти Луганск, гуфт русҳо барқасдона Донбасро ба хокистар табдил медиҳанд. ба қавли ӯ нирӯҳои украинӣ ки сай доштанд 2 рӯстои тасарруфшуда дар вилоятро пас бигиранд, зери таҳти тирборони тӯбхонаҳои Русия мондаанд. хабаргузории давлатии ТАСС-и Русия гуфт ки ҷудоиталабони таҳти ҳимояти ин кишвар ба шаҳри Соледар дар Донецк ворид шудаанд ва шояд онро то чанд рӯзи дигар тасарруф кунанд. таҳқиқи мустақилонаи гуфтаҳои ҳарду тараф номумкин аст ва дигар ин ки талафот аз ҳамлаи мушакии Русия ба як бинои истиқоматӣ дар маҳаллаи Часафяр ба 48 нафар расидааст. дар пайи таҳримии кишварҳои ғарб ва баста шудани роҳҳои ҳавоӣ ба Русия, парвозҳо аз ин кишвар ба Тоҷикистон зиёд шуд. аз ҷумла парвози ҳавопаймоҳои ширкати Урал авиалинии ба Кӯлоб 20% бештар шудааст. феълан ин ягона ширкатест ки аз Кӯлоб ба Русия парвоз анҷом медиҳад. фурудгоҳи Кӯлоб дар давраи пандемия миллионҳо сомонӣ зарар дида буд. дар барномаи имрӯз гузориши хубе дорем дар бораи парвозҳо аз Кӯлоб. умедворем ҳатман моро ҳамроҳӣ ва ин гузоришро тамошо мекунед.
масъулони амнияти толибон дар вилояти Тахор мегӯянд барои посбонии марз бо Тоҷикистон тадбирҳои сахти амниятӣ андешидаанд. Сарпарасти фармондеҳии нирӯҳои амниятии Тахор ба расонаҳои дохилии Афғонистон гуфтааст, дар ҳоли ҳозир ҳеҷ таҳдиди амниятӣ дар сарҳадҳои Тахор бо Тоҷикистон вуҷуд надорад. Қодир Зикрулло Зокир ба телевизиони Ориона Ньюс гуфтааст, дар тамоми ноҳияҳои ҳамсарҳад бо Тоҷикистон муҷоҳидини мо мустақар ҳастанд ва омодаи ҳар нав таъмини амният мебошанд ва ҳеҷ нав мушкиле нест. мақомоти Тоҷикистон ба баёнияҳои Толибон ки моҳи августи соли гузашта ба қудрат расиданд бо шубҳа менигаранд. Чанде пеш чанд мушаке аз вилояти Тахор ба қаламрави Тоҷикистон партоб шуд ва Доиш масъулияти ин мушакандозиро бар уҳда гирифт. ва ҳоло як маълумоти кӯтоҳ дар бораи қурби расмии сомонӣ дар баробари асъори хориҷӣ. имрӯз 14 июл Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубли русиро 171 сомонӣ муайян кардааст. $1 амрикоӣ ба 10 сомониву 48 дирам баробар аст ва 1 евро 10 сомониву 29 дирам аст. ин маълумот дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ аст. дар бонкҳои тиҷоратӣ мумкин аст қурби рублу доллар ва евро фарқ кунад. сипос аз шумо бинандаи азиз ки ҳар рӯз бо барномаҳои мо ҳастед. сархати хабарҳоро инҷо ба поён мебарем, аммо баъд аз 3 соати дигар бо хабару гузоришҳои нав дар барномаи ахбори озодӣ ба суҳбати шумо бармегардем.